чанди қабл Конор Макгрегор дар твиттери худ навиштааст ки тарки UFC мекунад. оё ин дуруст аст ё не? ҳатман фикротон дар комментария нависед. пас дар видео лайк мемонем, видеоро сар мекунем. бояд гуфт ки дар маҷмӯъ бори сеюм аст ки варзишгари ирландӣ аз варзиши касбӣ берун мешавад. яке аз пурсадусадотарин варзиши риштаи муҳорибаи омехта Конор Макгрегор боз ҳам тасмим гирифт ки аз варзиши касбӣ канор равад. Конор қаблан ду маротиба дигар низ дар солҳои 2016 ва дар солҳои 2019 аз анҷоми фаъолияташ хабар дода буд, вале боз бо сабабҳои гуногун ба октагон баргашт. дӯстон, оё Конор Макгрегор ба UFC бармегардад ё не? ҳатман фикротон дар комментария нависед. Макгрегор аз моварда ду вазни қаҳрамони UFC гардидааст. дар тӯли фаъолияти касбии худ дар MMA 26 муҳориба баргузор карда ки 22 онро ба ғалаба анҷом дода, дар 4 муҳорибаи дигар мағлуб шудааст. бори охирин ин варзишгар ирландӣ моҳи январи соли равон ба октагон баромад ва дар гузории 40 сонияи намояндаи амрикоӣ Доналд Серенаро шикаст дод. ин буд якчанд хабарҳо аз UFC. агар видео ба шумо маъқул шуда бошад, пас дар видео лайк монед, видеои навро интизор бошед. хайр дӯстон.